дуруд ҳамватанои азиз, бародаро, дӯсто, ҳамватано, мухлисҳо ва муборизҳо. Телефон истармонуму баъд ба ҳазуртар суҳбат кунему дар ин масъалаҳо. хуб, бори дигар мегӯем дуруд ҳамватанои азиз, бинандагон, мухлисҳо ва муборизҳо. умедворам ки якояки шумо хуб сиҳат саломат ҳастед. имрӯза суҳбати мо бозам амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон, амният, милиса, защитник народа. бозам сари ҳамино. навори дар ютубу, дар фейсбуку, дар дигар ҷоҳо чоп шидан, се милисаи Тоҷикистон хостан як духтари ноболиғ синфи наҳа бурда дар адир ойнао даро маҳкам сиёҳ, гуфти Раҳмонов, сиёҳ шишаҳо таҷовуз кунад. аз ин халқ, мардум бохабар шида омада ӯро қапида бигем ки назадан, ҳолиам як кашокаш шидан, як шапалоқ ду шапалоқи задан нест. дар ҷои ҳукумат, амният, милиса, сардор, раҳбарият, вазорат ва пешвои муоззами инҳо Эмомалӣ Раҳмон дар ин масъала чора бибинад ва ҷазо битан ҷинояткора, халқе ки ҷиноята қапидагӣ аст бурда ҷазо дода истодан, маҳкам кардияд. биен ба як ақли солим ҳамира нигоҳ кунем. ҳар як тамон солим ҳастем, гарчанд мо оперативникам набошем, аммо ақли солим қатъӣ нигоҳ мекунем ба изҳороти полиси Тоҷикистон, амнияти Тоҷикистон, милисаҳои Тоҷикистон, прокуратураи Тоҷикистон. биен як назар мекунем. ман пешопеш гуфтанӣ ҳастам, агар ки ҳамин шумо далбаёб бошен, амният, ҳукумат, прокуратура, пешвотон, ҳамин шумо қоил шен биромада бигӯен ки шумо далбаёбен, мо дига абсуждат намекунем далбаёбора. ҳар коре ки карден мегӯем хеле далбаёбанд, ё иқрор шидагӣ ҳастанд дар далбаёб будагишон. мо ку як инсон ҳастем, як шаҳрванд ҳастем. имрӯз чӣ хел бовар кунем бехатарӣ ин ватан, ин сарзаминда дар ҳолате ки намедонам ин хел чизҳо мегзарад дар сари шаҳрванд ва полис аз ваколат биромада, ӯ вери нарафта, як духтара дар мошиниш свор карда дар адир бурда дастдарозӣ мекунад, мехоҳад ӯро таҷовуз кунад. се каса, як каса не, се каса. биен абсуждат кунем ҳамира ба як ақли солим. шумо солим ҳастем фикр кунам, назар ба аз пешвои муоззами инҳо шулҳу шубот овард, таътинҷӣ, амният овардагӣ аст. аз ино дида мо шумо камтар як инсон ҳастем. биен ақли солим қатъӣ ҳамира нигоҳ кунем. ин далбаёбҳо изҳорот додиянд ки ба як кори оперативни случай, яъне як хабар мешаванд онҷоя наша ҳастай, наша шунондагиянд, ё наша мефурӯшанд, ё наша баҷокадагӣ, ё наркотик аст, як ҳолати ҷиноӣ ҳаст дар оҷа. се милиса бояд раванд таҳқиқот гузаронанд. ҳамин хел аст зуд. ин духтарак дар милиса кор мекард, синфи на. милиса
оперативный визов дабр омадаги аст, хабар омадаги аст. як чанд рӯз пеш хабар додиянд ки ҳамин хеле кор аст дар уҷа. милиса кор рафта истодааст. оперативии дихта дар дуруни мошин чӣ мекова дарош маҳкам? ё шумо кор бирен ягон шаҳрвандоро қатитон мебарен оперативни коротонда. ин изҳороти шумо ба кадом логика туғри мегира? аз кадом намедонам гирифтен, аз куҷо гирифтен ин калимаро шумо навиштен? шарм надошта ки оқибати ира фикр накарден ки дар дохили мошин духтари ноболиғ аст ва шумо навиштен ки ино барои як ҷустуҷӯи як кори ки хабаршуда буд ба амният рафтан, яъне сафарбар карда шид ки ина таҳқиқ кунанд ки ҳамин ҷиноят ҳаст бо дар адир ҳеҷ ка набудагӣ ҷода ҷиноят мешидааст. ин милисо дарои мошина маҳкам карда се каса дар дохилиш як дихта ино оперативни кор гузарондестанд. аммо прокурор, суд, судия, намедонам шумо ай куҷо омадагием вообще-то? гуфти ҳамун филмна то бара кита вообще-то? ба кадом ақлат ҳамин изҳорота додӣ? ба кадом ақлат ҳамин изҳорота шумо доден бароварда? вақте ки як ҷо сафарбар карда мешава амният, оперативни случай, шаҳрвандои оддӣ дар дуруни мошини во чӣ мекунанд? темболи духтари ноболиғ барои чӣ ӯ мардума бурди маҳкам карден вообще-то? сабаб чӣ буд? ҳамла кардан, ба кори инҳо халал расондан. приставид кунен, изҳорода бибинен, ино сафарбар карда шидан, як хабар омада буд ки дар адир ҳеҷ ка набудагӣ ҷода як чизи бигем ҳаст, ҳоли номаълуму чиз аст, фикр кардестан чӣ бинависем дар уҷа, чӣ бигем, ҳоли гуфтагӣ нестан уҷа, чӣ хабар буд? пинҳон кардиянд. корои секретӣ дохил. баъд омадан ай кӯча як духтара қапидан, дар мошиношон сувор кардан, рафтан уҷа таҷовузкунӣ, халқ ба корҳои амният халал дод. намонд ки амният таҷовуз кунав духтара се каса. ҳам хел нест? халал додан ин мардам безеб кор кардан. кор безеб кардан ки дар кори амният халал додан. амният да иҷозатай таҷовуз куна, амният да иҷозатай бикша, амният ҳамаи чира иҷозат додагӣ. ин медонед чира нишон мета? ин нишон мета ки ин ҳукумат уҷа аз байн рафтагиай, ҳукумати авбошиай, ҳукумати дуздӣ, ҳукумате ҳаст ки ҳар коре бикунӣ бикун, ҳамин жопай пешвора за шишатка касе гап назана. ӯ хоинай кадоми гап зад, не ки кадоми таҷовуз мекуна, ӯ оперативӣ буд. камбудира гап задаги инсон хоинай, не ки и оперативӣ буд. ба як корҳои оперативӣ рафтан ӯ барои таҳқиқоти як чизи ҷиноят хабар омада буд, номаълум. духта чӣ мекунад дар дуруни мошин? ё и духтара бурден ки нишон битен чӣ шида истодааст дар уҷа? корҳои оперативӣ рафтагӣ дарои мошина маҳкам карда дар дуруниш мешинад, ӯй намекунад. ай куҷо мегирен шумо инами ебанутиен шумо ба худо? ай куҷо мегирен ам хеле гапҳои дебилизме ки дар ақли хар рост намегира инсон усубеста? уҷа таҷовуз рафтеста буд. зино, духтари ноболиға бурдан,
делак шуда шава барои духтари ноболиға бурдан. Духтари ноболиғ дар адир дар дуруни мошини милиса ки дар ҳолати милисаи паданналат рафтааст барои як ҷиноикишоӣ. Духтар чӣ мекова дар уҷа? ира ҷавоб шо чатон метаи отатон ман нафаҳмидестам. ё дар била устави шумо навиштагӣ аст хеле корҳо ки шумо оперативида духтарои ноболиғ барен бояд. Корҳои ҷустуҷӯида. шумо ку ебанутиё кори ҷустуҷӯӣ рафтена куҷа? шумо кира лох каданин? Шумо кира фан каданин? Шумо мардума фан каданин ки гӯё ки милисаотон адирда дар байни пустиня мошина монда шишта ошкор. охи як кори ҷиноира гуфт ямга боя милиса низамет немерава. я шаҳрва як формаи оддӣ мепӯшад деҳқонӣ мепӯшад дар саракш я шапка гуфти ҳам гапо меравам ҳамҷа таҳқиқ мекунад чӣ гап шида истодааст. фарз кардем хабар омад фалон ҷода наша фурӯхтестанд ё наркотик фурӯхтестанд ё намедонам як ҷиноӣ як чизи ноқонунӣ карда истоданд. мошинои 36 се кас дар дорош як духтари дига мегирен мераванд таҳқиқ кунем хел аст. не ҷо як инсоне ки як аз дигар ҷо меоя у милиса барои кора уро таҳқиқ мекардагӣ дигар инсон аст. меоя одякак меравам ҷода гуфтиам гапо хича деҳқон мегира я намедонам замин кофтестай ира таҳқиқ мекуна. и духта чӣ гуноҳ дошт? аз куҷо гирифт? аз куҷо сувор кард? барои чӣ сувор кард дар дохили мошин? барои чӣ духта чӣ мековад дар дуруни мошин? гуфтагӣ савол шуморо ғам надодестай? оперативнико шуморо ин саволо ғам намета? ё ҳами ебанути прокурорҳо шуморо ин саволо ғам надодестай? сари савол фикр накардестен ки духта чӣ мекова дар дуруни мошин? майли милиса кор рафт, духта чӣ мекова? хеш ягонташ буд ё таксикор кардеста будани милисот? случайно клиент доштан яки визов шида монд о як киноя қазоқӣ аст ку чи милисот такси мезана як приколи каротки аст клиент свор мешава визов мешава мераван тарафи визов ҳамтари шидан случайно. шумо ҳам киноро тамошо мекунед ҳамтари шидагин ибанути шидагин ба фикрам сценариё ҳаму кино гирифтем вале буброем бигӯем ки ин милисот такси задеста будан як сомон бояд мегирифтан аи духта то ҷои корша бурдан яки визов шида монд. визов шида монд дигар гашта рафтан тарафи адир ин духта дар дуруни мошин монд. а ягон кинои ҳамтари тамошо кунед сценарий бигиред баъд бинависен дар ҳаму кинора сценариша ё ҳаму буброен ҳаму бигем сценарий ҳаму киноро навиштагира буброен ягон комедияда барои шумо ягон комедия бинависа бута. шумо паданалат кончини ебанутиен ба худо қасам намедонед хитон чӣ бигин датаво дар дуруни дуруғу шайтониву мошенникиву аферистӣ диромада рафтагиен ки намедонед чӣ бигин чӣ гуфтантона намедонед чизе ки дар даҳантон омад гуфтан мегиред оқибати гуфтагитона фикр намекунед ки ҳамин чӣ мешавад саволот аммо чӣ ҷавоб медем? чизи дуруғ ҷавоб надора. хизораҳмати бобӣ мегуфт ки бачаам дуруғ нагӯ. як дуруғ гуфтӣ барои як дуруғ оправдат кардан ду дуруғи дига бофтана дар корай. у ду дуруғи дигаро оправдат кардан да чор дуруғи дига бофтана дар корай. у чор дуруғта барои оправдат кардан ҳашт дуруғи дига бофтана дар корай. ҳамин тая дуруғгӯ мешай мерай дар дунё. барои ҳамин кӯшиш ки дуруғ нагӯ. тайдор баранад ростша гапза мегӯфт. бин майли кадом кор рафта будан? изҳоротона пирра кунед. духтар чӣ мекофт дар вақти оперативӣ? духтар чӣ мекофт дар дуруни мошин? аз куҷо сувор кардани духтара? дар кори оперативи iPhone 14 Pro Max ваъда кардани духтара ҳамин оператсияро бигзаронем агар баъдтара ба як iPhone 14 Pro Max мехарем метем. оператсияи зура диққати мо бишӣ мо оператсияро мегзаронем ту да iPhone мехарем барои аҷа пул кор мекунем. ҳам хеле гуфтам ту паспорт надоштай бои ноболиғ будай ту биши мо паспортат мекунем баъди ҳамин оператсия. ҳам хел шида я iPhone 14 Pro Max я паспорти дига ту ноболиғ паспорта мекунем надошта будай
یک پاسپورت یک آیفون 14 پرو مکس تدا پدرکا میشود قطعی ما همین اپیراتسیا را بگذارون هم خیلی شید در اونجا یو تو وای ما تو بخدا вот اینه єбанутіо اینه ям далбайобо динаят хайдигаш дар бозор рафтаст шиштаст я модари бечора наме 4 талата патак ягон савдо ларзидест ай модар ай тарса ваҳшоният овардагиям ларзидест ай модар гап мезанад дистош ларзидест ай и ғул и пидр дар пеши ӯ шиштагӣ чиликоша дар замин задай наме рӯз охирон рӯзтай дига ма дар иҷа набинам барои чӣ барои ки ту долия надодистӣ ба фикрам бо ба рустама ягон самолёт харидане не пул ҷамъ кардестем ай мардум пул ҷамъ кардестем ки ба рустама самолёт бихарем ё пул ҷамъ кардестем ба самолёти эмомалиро содержанишда барои сӯзишворӣ обслуживани самолёти эмомалӣ парвоз кина эмомалӣ и пулоқати кайфу сафо кина барои ҳамро пул ҷамъ кардестем на ови чашми модар на ларзаи модар на тарси модар ваҳшивори шиштагӣ аст барои медонанд ки иё ба ин ҷиноятҳошон ҷавоб наметаҳанд фармон аз ҳаму худошон аст давай ҷамъ кунем пула ба худо қасам пул ҷамъ ки меган ҳар ҳафта ино конверт медороранд пеши сардорошон конверта ҷамъ карда ҳар моҳ бо сардори болода конверт медороранд вилоят ҷамъ мекунанд меёранд калони вилоятда калони вилоят ура дипломат карда папка карда сандуқда ба эмомалиро мета ба прокурора мета ба вазира мета вазир ба эмомалиро мета шумо шӯхӣ нафаҳмен ин чиза ман пешниҳод шидагӣ будам корда мара пешниҳод кардам биё е братишка е бача биё иҷа ту чӣ кор мекунӣ бача инами ҷамъш мекунӣ ҳамиҷа тиаму гапом кам миёрӣ ҳафта инами қадар миёрӣ меспорӣ дар сардор тамом бира ай паи зиндагӣ ча боқиш дар кисат биза ин чиз ҳаст дар тоҷикистон ин чиз на танҳо дар амният дар балинса ҳам ин чиз аст ин чиз на танҳо дар балинса дар мактаб ин чиз ҳаст ки директор да маълимо ҷамъ мекунанд аз талабаҳо яксомонӣ ва дусомонӣ ҷамъ мекунанд миёранд ба маълима метаванд ба директора директор моҳона ҷамъ карда бо болотараш да мебара мета ҳаққи хича мегира мемона мондагиша уҷа мета ин чиз на танҳо дар мактаб дар масҷидҳо ҳаст ин чиз дар тамоми ҷомеа дар тамоми сохтору дар тамоми чиз ин чиз ҳаст аммо амният ки бештар дар даст власт дора ура ҳичи гуфта наметавонад ҳарчи аммо корои оперативӣ омадагием ту амнията заданда ҳақ надорӣ ту ура кашташа гирифтанда ҳақ надорӣ ту ура доказат карда наметавонӣ ӯ тура мезана мекиша таҷовузат мекуна бо гунаҳгорат мебирора барои гапи ӯ гапай гапи ту туф ӯ ҳар кор хоҳа мекунад ба худо ма президентшам задана иҷозат метавам ҳамин доказат кунанд ҳамин амният ки аз ваколаташ биромада ба худо ку моркӯш карданда иҷозат метавам ҳамин амният аз ваколати худаш баромад халқ да ку иҷозат метавам бизаненаш моркӯшиш кунем паданалата ку бибинем як милиса ку ваколаташ мебирояд дар пеши халқ баробар мекунем ҳуқуқошона агар ин ҷиноят дошта боша халқ милиса ҳар кор куна доказат карда битона факт қатъӣ ё ки агар ин ҷиноят куна милиса халқа бо худу таҷовузш кунен мегум лич кунен таҷовузш кунен не ки доказат карда битонен ки нами виноватай ягон инсон суд намешава
баръакс ира мебарем суд мекунем барои айваколат биромадан. Ку бибинем ку милиса мерава халқа дар пешаш айваколаташ мебирояд. ира қонун не, ира ҷазо не. ҳами ошкор иҷозатш метӣ. ошкор ҳами милисаи ваколат биромад, ҳами милиса омад, ҳами корора кард, моркишиш кунен онаша обара. дар калаш тиёқ қатӣ зада гуфти ҳаму гапо. димбиш ҷимбидан бигирам калаша тиёқ шаб кунен. то ки и бидона анами кор мумкин нест аз ваколат биромадан. навор ҳаст, дида истодем, дари мошин маҳкам, халқ гуфта истодааст назанен. халқ як умед ба қонун доранд ҳолиам. халқ умед ба як шулҳушуботи эмомалӣ доранд ҳолиам. мега назаненаш, биқапен. навор ҳаст, овоз ҳаст, ҷабрдида ҳаст. дар ҷое бигирен и паданалат аз пагоноша биканен иёра. публична судиш кунен. судша дар телевизор нишон битен, мардум бибина, халқ бибина, шумо да бовар куна ва уна паданалатҳои дигарит бибина ки то ки и кора накунад. дар ҷои и ӯ дар озодӣ ҷиноят кардагӣ, дар озодӣ ҷиноята қапидагио дар дохили решотка шиштианозӣ. ҳоли бо як гурӯҳи дигаре ки ту иёра қапиди ҷиноятча, ҳоли ӯ задестан даромада ӯра, ҳоли дубинка шаб доранд, ҳоли ӯра меган шумо гуноҳро ба кала бигирен ки халал расонден дар кори ё. ай падаринга налад шуморо, бахело падаринга налад шуморо. намедонам шумо чӣ инсонен, аз киҷо омаден? соф нами бовар ки гусалои олучахир, гусалаи севхирай киҷо омаден шумо? ака ҷои хафагиш нест. якчанд гапи дигарам мегум. фикр кунем ки хафа намешӣ, на? худораҳмати бобои ман раис буд. мегум то одами бигем бисёр бигем дурандеш буд, бисёр бафаҳм буд, мудри инсон буд, бигем хато намекунем. хиди ҳамон инсонҳое ки худораҳмати бобом доимо дастгирӣ мекард, доимо бигем ки қатъиёшон авқот мехӯрд, дар ҳаққи бобои ма тӯҳматҳо навиштанд ба бобои сталиношона. тӯҳматҳо навиштанд ба кремлошона. гӯё ки бобои ма ба фарзанди хидша ки нав тракторист шидааст, трактори нав додааст. хулас кашокас шид, қапидан бурдан маҳкам кардан. оқибат омад и чиз воқеан ҳамаи ҳуҷҷатҳо тасдиқ шид ки яъне дар инҷа бобои ма и кора кардагӣ нест. воқеан амакии ма то ӯ вақт помощник тракторист буд, яъне ӯ вақт трактор дар ду одам буд, якта старши мешид, якта помощник мешид. воқеан старшиш стаж дошт, опыт дошт ва чандин сол дар тракторҳои кӯҳна кор кард. барои трактори нав ҳай кардан ӯ замоно чандин солҳо дар тракторҳои вайрона медоданд ки тура як рӯз ҳай кунӣ, се рӯз сос кунӣ, то ки ҳамин ёд бигирӣ сос кунӣ трактора. профессионал шай баъд трактори навад медоданд. ин чиз нодуруст аст, яъне ки амакии ма то ҳол помощник аст, ҳоле яъне ки ҳамон птуи трактора тамом карда омадагӣ аст, ҳоле бигем дим инсон кор мекунад. ин трактор ҳамун стаж дошт, дар ӯ навишта чишидагӣ аст, дар ӯ додагӣ аст, дар уҷа номи ҳардаш навиштагиан дар коғаз. ин ягон дахолат надорад дар ин чиз. ҳамин чиз тӯли як 6 моҳ бигем ки давом кард, 6 моҳ 8 моҳ давом кард. ҳамин кашокаши як тракторе ки фарзанди раис дар трактор кор мекунад, ҳамун колхозда трактор доданда, ин фарзанди раис бо помощник тракторист аст. ҳамиёда як трактори нав дода буданд. ҳамиқа чиз буд. як 6 моҳ 8 моҳ давом кард. ин чиз тасдиқи хидша ёфт.
بعد озод шид, аз кашокаш бобом озод шид, омад ҳамон рӯз бас кард кора. хавдам омадан мемона ки мо майдатар будем. бас кард. ҳамин як гапиш дар ёдам ҳаст. бисёр неки гапи хуб гуфт. гуфт аз тоҷик раҳбар намебирояд. ҳамон одамо бидан. ҳамон одамое ки дар ҳамон ҷо ҳастанд, агар зинда бошанд ягон чиз бибирояд, ҳамин гапа тасдиқ кунад. гуфт аз шумо тоҷико раҳбар намебирояд. шумо раҳбарӣ карда наметавонед. шумо гуфт фарзанди хитона чишми дидан надонед, ҳоли як кас дига усуб истад. хафа нашед неки гуфт аз ин. ман бас кардам, биромадам. неки ман шумода ҳозир мегумтон ки раҳбартона интихоб кунен, ай худотон. И калхоз дур намеравад. ҳамун гуфташ дур нагузашта шид. И калхоз дур нарафт. мебини фермара дуздидан, мебини ҳамара дуздидан, мебини дар бараш амакиша таъин кардан сар шид, аммаша таъин кардан сар шид, намедонам ҳамин чизҳо шид. ҳамин қадар бобои ма раисӣ кард дар ҳамун калхоз, як хеши хеча дар ягон ҷо таъин накард, дар ягон ҷо кор данамуд. ҳама вақт гуфт ки худат бира ҷота биё, ман инҷа наомадам ки шуморо вазифа бидам, ман инҷа омадам ки инаи мардума. шумо барои ман мардумем. дар хона мо қати шумо набера бобо, ака, додар, ҷиян ҳастем. айдар берин биромаде ман вазифадор ҳастам. ман раҳбарам, шумо мардумем. мо дар дуруни хона акау додарем. барои ҳамон ҳеҷ вақт дар даҳани дари корхонаи ман нашнавам ки акат омадааст, додарат омадааст, ҷиянат омадааст, бачаи амат омадааст, бачаи холат омадааст гуфтагӣ гапа ман нашнавам. як шаҳрванд омадааст, яъне ки як шаҳрванди ҳамиҷа зиндагӣ мекардагӣ омадааст. дар пеши корхонаи ма ҳамчунон биёе, агар омадем. биё камтар салом кунем, чахчах кунем, бишинем, ин чиз нашавад. баъд аз рафтан дохили ҷамоат аммахона шиду холахона шид. ҳама хештаборо шиштан, ташкилӣ кардан, одиқ кардан. дур нарафтан, калхоза дар кунӯшон гирифтан задан. неки дарошон гуфти гапа. аз тоҷик раҳбар намебирояд гуфт. имрӯзам гапи раиси астана тасдиқ шида истодааст. бовар кунед дӯстои азизам, имрӯзам тасдиқ шида истодааст ки раҳбар набиромад. ман на дар оппозитсияш раҳбар дидам, на дар ҳукуматаш раҳбар дидам, на бовар ки дар ҷамоаташ раҳбар дидам, на дар вазораташ раҳбар дидам. дар ягон ҷош раҳбар надидам ки солим боша ва багем ки раҳбар боша. нест ҳамин чиз. нест. раиси астана мурд рафт, дарошон ҳамин гапа гуфт, мурд рафт. қатик трактористо мешишт, авқот мехӯрд. қатик овчиё мешишт, авқот мехӯрд. мегӯфт ки бачам, мо ҳама халқем, инсонем. вазифаи ма яъне ки идора кардан аст. болои ё сувор шидан не. вазифаи ма идора кардан аст, мегӯфт, сувор шидан не болои ёда. идора кардан ин вазифаи маст. аммо ман инсон будан қатори ё инсон ҳастам. баъд як тоҷик овардан монданаш раҳбар, болои даст. ӯ дига дандоноша ба гугирчӯ кофтан,
نه قطعی آدمو سلام میکرد، نه دیگه همون سر رئیس بیا بخیز بدو میگفت. رئیس استانه وقتی در درون زمینا میرفت، کلخوزچی، ترکتریس، آوچی، چابق میکردگی انسانا خیال میکردن اون اکش اومدیسته یا دودرش یا فرزندش اومدیسته. قطعیشون سلام کرده، خشرو چخچخ کرده، از کمبودیا پرسیده، درونشون ده میگشت. بعضی آدم میومد رئیس میگفت، نمیفهمید که اون رئیسه. بعد سرش دندون تیلو را با گوگیرچو کفتن، ماشین رئیس اومد بدا بخیز بلیس و روز بیس بدا کتمانه بگی چابقه بگی. رئیس استانه میومد کلخوسی در سایه شتگی باشه، میومد رئیس استانه میفهمید که ای کار برآمده است، چابق کد اومدگی. آدم نگاه میکرد میشناخت که همین نگاه میکرد میگفت که ای ای کار برآمد یا که داونا ششتگی ای. همه آدم ای ویدش معلوم بود. همین میدید که به فرش دگی شتگی در برش میشید کارا چه خیلی سوزای مالادس رحمت خوب شده است خنده تبزه قطیش نخیل گپ میزد، نمیگفت که تو چی با شتای در اینجا اوه کی میمونه تری نبود. میدونید که اوچی کارش کرده ایستاده است، ای رنگش میدونید که هم کار کرده است یا کار نکرده است. بعد شیطانی ها سر شد. بعد بدو رئیس اومد، ماشینی رئیس چنگش برآمد، بدو همه تون بخیزین که کتمانو را بگیرین روتون سیو کده گویا که شما کار کرده استین. رئیس ببینه که شما کار کرده استین، رئیس ببینه شما کار کرده استین. بعد یو رئیس رفتن شما چیکار میکنین؟ کار نداشت. نیکی رئیس ببینه که شما کار کرده استین. اوج ریدن سر شد در کلخوز، اوج ریدن کلخوز سر شد. بعد سلیترو می اومد گفت همو گپا نیمش دزدیدن سر شد. بعد سالارکو را نیمش دزدیدن سر کردن. بعد حاصلا را دزدیدن سر کردن. این همی تاوردن کلخوز ریدن. نیکی در روشان گفتی گپا گفت از تاجیک رهبر نمیبراید، نمیتونین کرده رهبری. گفت شما فرزندی خطونه چی میدیدن ندارین، حالی که بگونه یک طرف بیسته. امروز این چیز تصدیق شد، همون روز هم تصدیق شده بود. نیکی امروز هم تصدیق است که در 30 سال یک وطن بزرگ ریدیم پرتفتیمش. با دزدی، با کروپسیا، با تجاوز، با تمامی چی آوردیم رساندیم یک وطن بزرگ. حالی هم در نشده است که فکر کنید. بخیلی شما این کفن شما می شود، این قبرستان شما می شود. خطون با بخیلی برده در گوریستان تقیدگی هسته. نه میکنین نه کردنی میمانین. یک کس برای شما یک طبیعت داره، باید شما را یک آدم بالا برداره. اکا رئیس پیشتون ده یک آدم نمی خیل کنه که شما خطونه باید شفیز کنید. پرابلم دارین شما، نه اینجا پرابلم دارین در درون مغزی سر پرابلم هست. باید یک آدم در پیش شما نمی خیلی باشه، یک آدم شما خطی برابر نباشه. همه وقت کوشش میکنین یک کس راستبتت کنین او کس در پیش شما پچینیانی باشه. اینمی پرابلم را دارین. یک آدم برابر اختون دیده نمیتونه. یک آدم اگر قطعتون بگیم کم ترک نکل نوروین گپ زنه که شما او آدم در بد میبینید. نمیدونم چی شما را در این چیز آورده رسوندگی است. هست سببا. اگر گویم میگه زبان سوزد، اگر خب کنم مغزی استخوان سوزد، خدای نکنه بلند بگو میگه کو کل جهان سوزد. یکی چیکار کنم من نمیدونم. ماکسیمال درجه خدمت میخوام میگم بعضی اوشنه که با خدمت میخوام. پرابلم داره در نتیجه شما پرابلم داره. شما برابر شدن نمیخواهید، برابر شدن نمیخواهید. میدونین برای چی؟ برای که در یک خانه سرازا پدر اوجه گلونیای اکا اوجه вообще زورای رکتای باید دودارو پچینیت سکنه نکنه میزنه. در اویلای ما خیلی نبود.
дар оилаи мо ман, акам, падарам, худораҳматӣ акам, падарам, додарам, мо баробарем. мо дар оила пачинёнӣ надорем якдигарда. яъне ки моро ҳам хеле ёд додагиям. набояд ту ба зурӣ гап та дар сари додарат бигзаронӣ, ба сари акат бигзаронӣ, ба сари хоҳарат бигзаронӣ. проблема як асли инамӣ аст. маҷбур шавҳар додани духтар. ихтиёр намемонед. уже бибин, уже дар оила шумо ихтиёр надоред. дар оила ихтиёр надоред. яъне оилатон ихтиёр надора як кас як чӣ интихоб куна. шуморо бояд гуфтагӣ шавад. ин проблема ҳаст. инаиҷа проблема аст дуруни мағзи сартон. ма то ҳамин рӯза на апама пирсидагим, ту кира хиш кардӣ, кида шавҳар мекунӣ, на хоҳарма. барои чӣ? барое ки ӯо ихтиёри интихоб бояд дошта бошад. ихтиёри интихоб. аммо советоваться мекунад. ян мепирсанд ягон чира. ака меган, додар меган. хеле гапай чӣ мегӯй? мо инсон вори советоваться мекунем. ма фикрма мегӯм, боз мегӯм ихтиёр дорӣ. тарне ки тиёқ бигирам, ту чӣ қувватеси, ту ҳақ ихтиёр надорӣ. ма гуфтагӯ намуда мерасӣ. тамомон эҳтироматона. шумо инаиҷа проблема доред. проблематон вазмини бадай. шумо дар оилаҳо ба якдигар ҳуқуқ наметиҳед. дар дохили оилаҳотон ира қабул кунед. дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, ман ира барои душманӣ ё барои паст задан нагуфта истодам. ин чиза ихтиёр додана, ихтиёр кардана озодира дар оилатон ақаллан сар кунед. аввал озод ихтиёртии якдигаретона. инами проблема ҳаст ки ҳар чойда ки ман главни бошам, дигар инсон ҳақ надора. гапи ман бояд гап боша. гуфтагӣ менталитет аз оила меояд шумода. медонед намира? аз оила меояд. агар шуморо дар оила тарбияе бита ки бачам ҳамин додаратам мардакай, ҳамин хоҳартам апатам одамай, ҳамиам дил дора, кала дора, ақл дора, чашм дора, муҳаббат дора, ишқ дора. як одами дигаро шояд дӯст бидора. чӣ ба моида меорем маҷбур говори баста дарӣ метем. монаш ихтиёр шамон ва худаш мега гуфтанда метарса. барои чӣ? барое ки бага шумо калаша мегирем, мекушемаш, тиёқа бигӣ, бизанаш. ҳаққи гуфтан як ҳамун духтар як каса нағз мебинад. ӯ ҳамин инсонай. ҳам медодагӣ одам тамомо одамай. ин дӯстдоштагиам ҳамон одамай. ягон фарқият надора. ҳарчам одамай. аммо дили духтар дигар каса мехоҳад. мо бояд битем озодӣ. мо шанса битем ки ҳамун духтар ҷуръати гап задан бикуна дар хона омада ки бага очашда оташда намедонам як апашда хоҳарашда бага ки бугу худшам гуфта натуна як очашда як ака отома бугу. ман ҳамуро мисол дилим дарӣ аст. худои накуна оча омада бага ки дар пеши акав додаро апаву падар ки хай мисол бачаҳо мисол мардакои хона шумо ҳастен. хай духтармон мисол ба фалони дил бастааст. ин дил аст, ишқ аст, муҳаббат аст. ин чизе аст ки мо наофаридемаш. ҳаминам худо офаридагӣ аст. қабулш кунед. ки мо бигем ки хай майли ҳеҷ гап надора. ишам одам ушам одам. мо муҳим духтар фарзанд мо хушбахт шава. майли биёя мо розием. ин чиз нест. не онай ро бара ӯ кияй ӯ камбағалай ӯ надора ӯ. не мо ира бояд бойда битемаш маҷбур карда. инами чизе ҳаст ки мо дар оила ихтиёр надорем. ҳамин васпитани оила сар мешава ки айти майдабудагиё ё айти поёнтарбудагиё пачинёни ту ҳастанд. баъд далчӣ мерава. баъд ҳар ҷоида ки вазифада омад ӯ ҳамаи ҳамун пачинёниёша мисли ҳамун хонаошон фикр мекунад. бояд иё гапи мара гӯш кунад. гапи ма дар иҷа гапай. баъд дар иҷа дигар на қонун аст, на конститутсия ҳаст, на ҳуқуқ аст, на дигар чӣ. анами васпитани, анами менталитет аз оила сар мешавад.
میدونی نمیرم. یه روز یک زنگیر بدیم یک دقیقتی گشت مرا گفت که حالی از خودتون زیادگی کنه بعد اوچتون دا بتین ده پولا. من باور کنین دوستای عزیزم o'zim shu miram korotка bugun to ma iskra bromadda nem khili tanam iskra bromadda inimi jam purshid ma mardakim inimi jam purshid nem khili chshmom ku priyovshid da hami gapda aval xudatun da kinin az khudtun ziyotigi kina bad o'chatun da bikinin megada man tasavvurotum kuna khili parid ma guftim i vaspitaniya shmo da kidudagi aslan tahmonday mana o'chay ma bixra ya'ni ki ma xidimda bikinam az ma ziyoti kina bad ma o'chamda bikinam ama xet tasavvur dorita ichi vaspitaniya ast o'cham zinda hast ma hastam tamom yoftagi ma o'chamda mekinam ay o'cham ziyoti bimonam ma mexram guftim tu mefahmi amira man u farzande nestim tahmonday mara o'cham bixira man tahmonday o'chama mexram guftim tu kalla dori jaydan tajam ki jilta guftim oblo akbar ay hami roz ba hami vaspitani ki tu dori hami tarbiyai ki tu dori oblo akbar ay hami roz bayna monda yak da Germaniya stena asku hamu stena u tarafi stena tu i tarafi stena ma diga tra guftim qabul nadorim kheli zana این واسپیتانی هست در خونه از مادر میبینه میدونیم برای چی برای که در خونه شون مادر در وقتش همین خیر رفتار کردگی است اول خدا مونده کنین شوشده گفتگی است بعد از خودمون زیادی کنه بعد اوچده بکن یعنی که تصورات انسانایی است که تهمونده فرزند از فرزند زیادی کنه بعد بکن اوچده بته نباشه نته این همین خیلی تصورات قدیمو کلان شدگی هم ده مردم ما اینا شنویده کلان شدگی دخته بعد همین چیزا قبول کردگی میویا منتالیتت یعنی نه که مثل مادر من اگر که میشنوید که همه وقت اول اینجا پدر مادر است بعد ما میخریم ما یاشه اول کلان را کردن در کار است یعنی این کلمه حقیقتی اگر کلان میشید و دختر امروز این کلمه ای دهنش نمیبرم میگو که بچه اول پدر مادر و یه روزه در روزن و پیرن اولین درجه و از او زیادگی کردگی را ما یاشیم ما یا بریدنون ده پامیدور قد شکر گفتگی گپا میشید خونتون بود باشه هموطنای عزیزم عذر مرا وقتم کم زنگ تلفن شد ما باید که پای کوشم زنده باشیم پادیلت پاد پیش را فراموش نکنید منتالیته تا توغری کنین ای خونه ای کوچه